ай тамошобинон, ҳозир ман хонаи худам омадагиам. Ирӯз омадем уборка кардем, ҳама пури чангу хок. Унаҷа посольствои Россия. Абед омадагӣ будем, гарм буд, офтоб буд, у тарафи посольство ҳама обозӣ доштанд. Бассейнда унаҷа площадка. Посольствои Россия, посольствои Эрон. Инам дар 91 мо зиндагӣ мекунем, хона дорем, не ки ҷада кай ки душанбе биём ҳаминҷа зиндагӣ мекунем. Хеле дӯстони азиз, инам детский площадка, кӯдако бозӣ доранд. Духтари ман ҷа качели шиштагие. Дӯстони азиз, берун фуромадам, ози духтарама качели дашинондам. Духтарокои калон шиштагӣ буданд, намемонанд шабишина кӯдаки майдара. Дута кӯдакон дар хонаи хуштоманам. Майдачама қатим овардам. Иқа шиштагӣ буд, намонданша. Ози худам рафтам. Амҷа духтарои калона гуфтам хестам, шинондам. Пеши дивори тоҷикӣ. Тоҷикои намхали духтарои калон мешинанд, кӯдакора намемонанд бишинанд. Омадам ба хости подписчика дар комментария навистагӣ буд ки 91 микрорайона съёмка кунед. Раҳи нав кушодагӣ эстакада. Онҷа раҳи кушодагӣ маълумай, нав тараф ози нишон метиён. Ҳамунҷа рафта ози якта раҳоша съёмка када мепардом барои подписчикое ки мада дар комментариям навистанд, ба хотири ҳамо омада 91 съёмка кадистам. Ҳамхумунам 91 микрорайон дем ба раҳои нава ҳамунҷора гуфтагӣ будам мерам съёмка мекунам. Ҳамунҷа раҳои навай, уна мошино гузаштестия ҷара кушодан, чанд рӯз пеш, 1-2 рӯз пеш кушодан. Мерам съёмка мекунам. Офтоба бинед чӣ хайп аз паси кӯҳ хуш рӯ биромадагиай. Ҳам хеле ҳавои хушрӯ, ҳавои бегонӣ. дӯстони азиз, барои шумо якта навор мекунам ҳамо раҳи эстакадара. Насиб ҳозир қариб уборкора шудам. Ина дӯстони азиз, раҳи эстакада нав, иҷа подземкаш, ҷа раҳи гаштанаш, ҷа подземни дора. Ина посольство барои дархости подписчико съёмка кардистам. Ана дӯстони азиз, барқи тоҷик анай хали подземни кадагиам пешишда полностью анам хе рӯшанай лампочкош гирон. нам хе подземниш боша. На барқи тоҷик, наиҷа парк. ина қафои посольство да амҷа хонаи мо. наиҷа парк. Прогулка биромадем, барои хоҳиши подписчик буд, мо съёмка бояд мекардам. имрӯз вақт ёфтем, иҷа омадем. камтар уборкаҳоро кардем, шудем, бекор шудам. гуфтам салқинак шуд. парерӯз борони сахт буд, имрӯз гарми буд ки ҳаво беҳад гарм буд, нафас кашида намешуд ай гармӣ. амра чӣ кардем? бегаҳида гуфтам прогулка бироем, камта тамошо кунем на боло, этажи болош и раҳи нав сохтагира. на и тараф ози ай кадом тараф ки ҷои пиёдагард дошта боша съёмка када мепардом. ина дуруни вайшам биромадем, иҷа ба фикрам ҷои роҳгардӣ
чӣ бошад, вели, коляскахати ё ин ки подземни бошад, барое ки аис дарои вай значит подземни будайда, барое ки авсо и раҳи рафтан да пеши ход хали чизо нестай, ба ҳамон хотир. Дӯстони азиз, барои шумо ненеҷа хеле снитса доштай, уҷа меброи давоми раҳ боло меша, ав тараф меша иҷа раҳ калон, бо инаи тараф доштай эстакадаи болое ки дуюм этажай таги ҳавай. Бо мерави ба фикрам бо ав тараф морам якум бор омадем, рости гап ҳамин дуру се рӯз шуд кушодагиша наомада будем. И хел мерафтай ав тарафам раҳ будай, вай меброи ав тараф иҷа чораҳая, ай тарафи дигариш меброем. Дӯстони азиз, ман ҳаминҷоша камтар ана болоҳош ҳама кафел чиндагӣ, рӯшан, лампоҳо калон, озод мардум гаштаистиян. хай кам кам тарс ҳаст барои и вирусу, хай бо маска када ҳама эҳтиёт када мегарданд. ина иҷа домои бебишоп, магазини бебишоп, и тараф хонаи Искендер будай. ина барои шумои подписчикҳо ман тараф дар корум набуд, барои шумо омадам сиёмка кардам ки шумо тамошо кунем, бинем ки чанд қа навигарӣ шудагиай дар шаҳри Душанбе. уна уҷа бебишоп, ина домое ки тарафи 91 микрорайон, уна магазини бебишоп. уна у тарафи Арбат, ресторани Арбат. ина магазини бебишоп. ина ми доми тарафи 91 иҷарам. ина вай магазино, ина ободии Душанбе, ҳама мардум прогулка доранд. шаҳрави ҷораи чахшра ҳар ҷо. Таи 82 айн то 82 наомадам. дӯстони азиз, ана дӯстони азиз, хайма нами ба ҳамии влоги мо тамом шуд. хона рафтестем, ҳамиҷа ягон чиёвем, оз мошин мешинем меравем. нами дар 82 аи тарафи эстакада, ина ай рӯпаруи Саодат сёмка кардистам. то видеоҳои оянда дар паноҳи Алло бошем.